мақомоти милитсия шаҳри Бӯстон аз содиршавии ҷинояти қаллобӣ бо усули классикӣ хабар медиҳад. дар ҷинояти мазкур Умед Мирзоев, сокини ҷамоати деҳоти ғайрати ноҳияи Фархор, гумонбар дониста мешавад, ки худро корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муаррифӣ аз соҳибкори нуқтаи фурӯши телефонҳои мобилӣ 3 адад телефон тасарруф намудааст. муаррифӣ кардани худ ҳамчун корманди милитсия ва бо ҳамин тарз ба даст овардани боварӣ ҳаракати ҷиноятиест, ки мақомоти милитсия шаҳри Бӯстон ба шаҳрванд Мирзоев Умед Қаюмович, соли таваллудаш 1984, сокини ҷамоати деҳоти ғайрати ноҳияи Фархор нисбат медиҳад. қаллобӣ бо усули классикӣ санаи 21 феврал тахминан соати 10:00 дар гузаргоҳи зеризаминии бозори Сомони шаҳри Бӯстон, аниқтараш мағозаи фурӯши телефонҳои мобилӣ .ру содир шудааст. соҳибкор Шавкат Баротов, истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд, ҷарбдидаи ин ҷиноят аст. як шахс омад, худаш ҳамчун коргари милитсия, начальник уголовный розыск муаррифӣ намуд ва гуфт телефон харидор шуд. Телефона гиф махбул кард, проверка карду, гуфт ҳозир ман мебурам, оилам нишон метиҳам, агар махбул нашад ваъда метиҳам гуфта. Бо ҳамин ҳолат телефони калити мошинаша монду. Ман гуфт ҳозир проварда нишон метиҳам, мефурам гуфт. Баъд аз ҳамин ғайб зад. чанд адад телефони шумо гуфт? 3 адад. бо боварӣ сухан гуфтанд ва худро корманди милитсия муаррифӣ кардани Умед Мирзоев, агар як ҳаракати эътимодбахш бошад, амонат гузоштани овеза ба истилоҳ брелоки ба калиди автомошина монанд сабаб мешавад, ки ҷарбдида Шавкат Баротов ба пуррагӣ ба ӯ бовар кунад. чунин вазъияти мувофиқро гумонбаршуда истифода бурда 3 адад телефони мобилиро, ки арзиши умумии он 3290 сомониро ташкил медиҳад, гӯё барои интихоб, барои нишон додан ба ҳамсараш, ки дохили нақлиёт дар кӯча ӯро интизорӣ мекашида бошад, ба яғмо мебарад. Магазин дар омадам, 3 дона телефон гирифтам. ҳам телефоно мақсад махрӯж проверка кардам. дар сарафан дохтак бародар. ма гуфтам, ки ӯз ма амира нишон метим, як бародар хати оилам нишон метим, миём фурӯша мерасонам. вақти ман дар ин муаррифӣ кардам, ки ман корманди уголовный розыски Ҳоҷон Ғафуров. Телефонам гирифтам, бурдам фурӯхтамш. куҷода? дар бозори маркази Сарбар, шаҳри Душанбе. шаҳри Душанбе. баъди муроҷиати ҷабрдида ба мақомоти милитсия, кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон нафари тақаллубкорро дар ҳудуди ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон дастгир намуданд. вобаста ба шахсияти Умед Мирзоев гуфтан ҷоиз аст, ки гузаштаи доғдоркунанда дошта, пештар 2 маротиба суд шудааст. ҳар нафаре аз ҳаракатҳои Мирзоев зарардида метавонад тавассути телефони боварии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд 62222 ё ба мақомоти милитсия маҳаллизист муроҷиат намояд.